عبدالرزاق سال 2003 در oilaи боғбон дар деҳаи гиштарваи шаҳри Панҷакент ба дунё омадааст. Yardım olsun, kaderler dursun. Bin kalpler gidip Azrail seyri dursun. Beniyorsun, görmüyorsun. Kurban edenler kemilerden geziyorsun. Kaçan дар кӯдакӣ ба бемории рахит гирифтор мешавад ва аз сабаби набудани вазъияти хуб дар оила ӯро табобат кардан наметавонанд ва ӯ ҳамин тавр хурд боқӣ мемонад. yaranlar var imut. Uşan boyup rol geçimirdi asimut. Kinde yaza yaza, hasretimde yaza. абдурозиқ дар синни 16 солагӣ 12 килограмм буд. ба мактаб ӯ дар синни 12 солагӣ рафтааст. аз сабабе ки бисёр хурд буд ва ҷисман наметавонист роҳи зиёдеро тай кунад, муаллимон ӯро ба мактаб қабул намекарданд. сирри муваффақияти абдурозиқ дар он аст ки рӯзе хешовандаш ӯро ба шаҳри Панҷакент мебарад ва абдурозиқ дар ҳамон ҷо дар байни мардум суруд мехонад. мардуми зиёде дар он ҷо ҷамъ меоянд ва ӯро ба навор мегиранд. ҳамин тавр ӯ машҳур мегардад. ногаҳон як репер ба номи Баррон абдурозиқро дар интернет дида ба назди падари ӯ меояд ва аз падари абдурозиқ хоҳиш менамояд ки ӯро бо худ ба пойтахти Тоҷикистон барад ва ҳамроҳ видео ба навор гиранд. инчунин Баррон пас аз муоинае ки аз духтурон мегирад, маълум мешавад ки абдурозиқро табобат кардан мумкин аст, то ин ки ӯ дар баландии 40-50 сантиметр боз ҳам баландтар шавад. ҳайбади амала ниятимо хонаи бепарасторона мамахе да игнагор ҳар як таймо вақт таъқиб гардонда мешид кошки ва шагар мекарди да чизе ки дошти гар ноақӣ карди нисбати касе мебардори ҳар чизера кошти да хидат саволте кай охирон бор қати падарат када бади суҳбат боварӣ дорам да ёдат надори ғайри парсидани пил ё поста хизмат бояд бошам намуна да байни ома ай идан ё мерава ҳар чизе ки ома